салом тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали Арзанда. Дар яке аз влогҳо ман билинчикӣ тайёр кардам ва якчанд тамошобинон гуфтанд ки шумо билинчикӣ тайёр карда наметонед ва ҳатто гуфтанд ки пухтупазро бас кунед. Ва имрӯз ман мехоҳам ки се намуд билинчик тайёр кунам. Билинчик бо шир, бо об ва бо кефир. Хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст орд, тухм, шакар, разрыхлитель, шумо метавонед сода истифода баред ва ками дигар равған. Хуб, акнун тайёр мекунем. Якум бо шир тайёр мекунем. Дар ин ҷо ман 300 мл шир дорам. Барои 300 мл шир ман як то тухм меандозам. 2 қошиқи дигар шакар меандозам. камтари дигар разрыхлитель меандозам. кам орд омехта мекунем. ҳамаашро омехта кардем. хамири мо бояд ан ҳаме хел шавад ва акнун ками дигар равған меандозем. маҳсулоти тайёр кардаро ба як тараф мегузорем ва сар мекунем бо об тайёр карданро. ба об низ як то тухм меандозем, 2 қошиқ шакар ва ками дигар разрыхлитель меандозем. кам орд илова мекунем. ками дигар равған меандозем. хамири мо ана мехел шавад бояд. маҳсулоти тайёр кардаро ба як тараф мегузорему бо кефир тайёр карданро сар мекунем. ба кефир низ як то тухм, 2 қошиқ шакар ва ками дигар разрыхлитель меандозем. кам орд илова мекунем. равғанро низ меандозем. маҳсулоти мо ҳам тайёр шуд. ана ҳамин намуд бояд шавад. тамошобинони гиромӣ, акнун маҳсулотҳое ки тайёр кардем ҳамашро мепазем. дар аввал бо шир тайёр кардаро мепазем. тамошобинони гиромӣ, акнун мегузарем ба тайёр кардани маҳсулоти дуюм, яъне билинчик бо об. тамошобинони гиромӣ, акнун мегузарем ба сеюм намуди билинчикҳо, яъне бо кефир. тамошобинони гиромӣ, билинчикҳои мо ҳам тайёр шуданд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.